дар бинои маркази ҷавонони шаҳри Хоруғ маросими қуръакашии бозиҳои варзишӣ барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Давоми як ҳафта дастаҳои варзишии наврасону ҷавонон аз рӯи 3 намуди варзиш сабқат намуда беҳтаринҳо бо медалу тӯҳфаҳо ва ҷоми вазири корҳои дохилӣ қадрдонӣ хоҳанд шуд. муфассал дар ин хусус дар гузориши навбатӣ. ҳамасола дар миқёси ҷумҳурӣ мусобиқаҳои варзишӣ барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилии кишвар баргузор мегарданд. мақсад аз баргузор намудани ин мусобиқаҳо қабл аз ҳама мусоидат намудан ба рушди варзиш байни ҷавонону наврасон, ҳавасманд намудани онҳо ба варзиш ва баъди минвол пешгирии аъмоли зишт дар байни онҳо мебошад. имсол низ теъдоди зиёди дастаҳо барои ин мусобиқа омодагӣ комил дида аз рӯзи 3 декабр барои медалу тӯҳфаҳои арзишманд ва ҷоми вазир талош хоҳанд намуд. дар маросими қуръакашии мусобиқаҳои варзишӣ сарони дастаҳо иштирок доштанд. имсол мусобиқа 3 намуди варзиш, футболи хурд байни ҷавонон, волейбол дар байни духтарон ва шоҳмоту шашка байни наврасон баргузор мегардад. барои ҷоизаҳо дастаҳои макотиби шаҳр, донишгоҳи Хоруғ, коллеҷи тиббӣ ва дастаҳои ризокорон талош хоҳад кард. аз худи пага сар карда мусобиқаҳои варзишӣ аз намуди волейбол, футболи хурд, яъне волейбол байни бонувон баргузор мегардад ва барои мо ҷавонон яъне бозам имконият медиҳад ки дар вилояти худамон варзишро рушду нумӯ намоем. ғолибони ин озмун бо тӯҳфаҳо ва мукофотҳои пулӣ сарфароз гардонида мешаванд. дар маросими қуръакашии мусобиқа қайд гардид ки барои дар сатҳи баланд гузаронидани бозиҳо доварони бо таҷриба ҷалб гардиданд. ба қавли полковники милитсия Аъзам Толизода, наврасону ҷавонон ҳама вақт мусобиқаҳои варзиширо бесаброна интизоранд, чаро ки дар ин мусобиқаҳо онҳо метавонанд маҳорати варзишии худро сайқал ва нишон диҳанд. барои ин вазорати корҳои дохилӣ доимо баргузории чунин мусобиқаҳоро дастгирӣ менамояд. маҳз ҳангоми баргузории бозиҳои варзишӣ байни ҷавонону наврасон дӯстии мустаҳкам пайдо мешавад. ҳамчунин бозиҳои варзишии наврасону ҷавононро ҳаматарафа аз ҷиҳати ҷисмонӣ обудтоб медиҳанд. ҳамасола дар саросари кишвар бо дастуру супоришҳои вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон, генерал полковники милитсия Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ дар байни ҷавонони вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон, дар байни ҷавонони ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаҳои варзишӣ аз намуди бозиҳои гуногун барои дарёфти ҷоми вазири корҳои дохилӣ баргузор карда мешавад. имрӯзҳо дар шаҳри Хоруғ дар байни ҷавонон ва бонувони шаҳри Хоруғ мусобиқаҳои варзишӣ аз намуди футболи хурд, волейбол байни занон, шашкаву шоҳмот байни ҷавонон доир карда мешавад. беҳтарин варзишгарон ба тӯҳфаҳои хотиравӣ ва мукофотҳои пулӣ аз номи вазири корҳои дохилӣ ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардонида мешаванд. мувофиқи нақша рӯзи 3 декабр маросими тантанавии кушодашавии мусобиқа оғоз гардида давоми ҳафта дастаҳои мухталиф барои ҷоизаҳои вазорати корҳои дохилӣ талош хоҳанд кард.